Шаҳри ҳунару меҳру вафо, шаҳри Душанбе, ҷо гаштаи дар ҳастии мо, шаҳри Душанбе. Шаҳри ҳунару меҳру вафо, шаҳри Душанбе, ҷо гаштаи дар ҳастии мо, шаҳри Душанбе. Ҷо гаштаи дар ҳастии мо, шаҳри Душанбе. Андар қади дилҷӯю дилорою базебар, дори зи гули лолақабо, шаҳри Душанбе. Бошад зи чароғи ҳунару илму маонӣ, бар мулки дилу дида зиё, шаҳри Душанбе. Бар мулки дилу дида зиё, шаҳри Душанбе. Бар мулки дилу дида зиё, шаҳри Душанбе. Мехостам аз шоҳии ҳаранги хаёлот, дар бар мекунӣ танқабо, шаҳри Душанбе. Дар кишвари андешаи ман то ба ҳанӯзӣ, чун тифлаки берӯю риё, шаҳри Душанбе. Чун тифлаки берӯю риё, шаҳри Душанбе. Чун тифлаки берӯю риё, шаҳри Душанбе. Шаҳри ҳунару меҳру вафо, шаҳри Душанбе, ҷо гаштаи дар ҳастии мо, шаҳри Душанбе. Ҷо гаштаи дар ҳастии мо, шаҳри Душанбе. Ҷо гаштаи дар ҳастии мо, шаҳри Душанбе. Бо арзи адаб ва эҳтироми ҳамешагӣ ба ҳамаи шумо, бинандаҳои азизи телевизиони Сафина, кулли ҳамватанон, воқеан ояти шукрона бар лаб меорем, ки дар як ватани ободу осуда бо номи Тоҷикистони беҳиштосо зиндагӣ мекунем. Азизон, чун ҳар вақта барномаи «Фазо» ҳаст, меҳмон дар хонадони шумо, ва мо низ ин шом дар барномаамон меҳмон дорем ва мизбонии меҳмонони ин шоминаи барномаи «Фазоро» ман, Саид Анвари Бобоҷон, бар уҳда дорам ва меҳмононро ба шумо ошно месозам. Дӯстони азиз, ҳастанд дар канори ман бону Садбарг Ҳасанова, узвияти ансамбли Чамани Филармонияи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев, роҳбари ҳамин ансамбл Наҷмиддини Қаландар ва як гурӯҳ навозандаҳои хеле зебову хеле моҳир, ки воқеанам дар оғоз хонум Садбарг як тарона сароидан дар васфи Душанбе. Дидем, ки чӣ қадар зебо навохтанд, чӣ қадар кӯмаки зебо мекунанд ба ҳамдастаашон, яъне ки воқеан як роҳатбахш буд. Биед, хонум Садбарг, як салому як паём ба мардум бирасонед, баъдан мегузарем ба қисмати суолҳо. Аввало салому дуруди худро ба ҳама тамошобинони телевизиони Сафина, ба тамошобинони барномаи Фазо мерасонам. Бигузор осмони софи кишвар ҳамеша дар болои сарашон бошад ва хонаи обод ба онҳо таманно дорам. Як олам сипос. Шумо низ имкон доред, ки як саломи дигар ба мухлисонатон, ба ҳаводоронатон, ба ҳамватанон бирасонед. Аввало ташаккури зиёд, ки имрӯзҳо бо тасмими бевоситаи телевизиони Сафина барномаҳои бисёр хуби зинда аз тарафи ҳунармандон иҷро гашта истодааст ва ман ҳам аз номи ансамбли Чаман, аз номи ҳунармандои ансамбли Чаман дар ин рӯзҳое, ки тамоми мардуми кишвар тайёрӣ ба истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон доранд, салому дуруди бепоёни худро мерасонам ва бигзор ҳамеша осмони софу сулҳу поянда бошад. Зинда бошед. Ташаккур. Ва хонум Садбарг, гумонам, ки дар саҳнаи телевизион бори нахуст аст ба таври зинда суруд месароед. Якчанд бор барномаи зинда кардам, бояд хотираҳо кардам, барномаи зинда, бо овози зинда. Дар телевизиони Сафина. Дар телевизиони Сафина. Вале ҳанӯзам гумон мекунам, тарс ҳаст. Саҳнаи ҳунар ҳамин аст, вақте ки зинда месароӣ, хоҳӣ нахоҳӣ, тарс ҳаст. Бале, хуб, ба ҳар сурат хеле хуб иҷро кардед суруд дар васфи Душанбеи азиз, қалби Тоҷикистони мо. Хеле мазмуни баландам дошт, роҳат бардоштем. Хуб, биед, хонум Садбарг, қисса кунед нахуст аз даврони дохил шудан ба мактабҳои мусиқиятон. Шояд бинандаҳои мо мунтазири ҳамин посухҳо ҳастанд. Ва корро аз куҷо шурӯъ кардед, чӣ гуна дар ин дунё ворид шудед, аз инҳо мехоҳам якам қисса кунед. Ташаккури зиёд. Ман баъди хатми мактаби миёна ба Донишкадаи ҳунарҳои зебои Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода дохил шудам, ба факултети, ба шӯъбаи суруд ва мусиқӣ, ва онро дар соли 1991 хатм намудам. Дар он вақт як ду сол ман кор накардам. Баъди 2 сол ман ба ансамбли Ганҷинаи Филармонияи давлатии Тоҷикистон ба кор омадам. Як сол дар ин ансамбл кор кардам. Сипас ба ансамбли Чаман устод апаи Ҳаётҳоеро даъват кардан ҳамчун роҳбар. Ман ба ансамбли Чаман гузаштам ва то ҳол дар ин ансамбл кор ва фаъолият дорам. Бисёр хуб. Дунёи ҳунар як дунёи рангорангӣ аст, як дунёи зебопарастӣ аст, як дунёи поктинатӣ аст. Ва шумо бигӯед, ки нахуст ворид шуданатон ба ин дунё бо ҳидояти кӣ буд ё ин ки таъсири ҳунари касе дигар буд, намедонам, ё ин ки аз хонавода шуморо гуфтанд, ки санъаткор шавед, чун шояд дар даврони хурдиятон замзама мекардед суруд? Дар давраи хурдиам замзама мекардаму вақте ки ман кӯдак будам, бобои ман доиранавози машҳур буданд. Бобоям доира менавохтианду дар дасти ман як доирачаи майда, ки хурдакака, вақти 3 солагиам ба медодианд, ки чӣ мақоме ки худашон менавозанд, ҳамона ман ба ёд медоданд. Аз овони кӯдакӣ ин ҳунар дар дили ман ҷой шуд. Баъд оҳиста оҳиста дар мактаби миёна аз синфи чорумин аллакай дар ҳама ғунчаҳои санъат баромад мекардам дар мактаб. Модарам бисёртар мехостанд, ки ман санъаткор бошам. Яъне ки ҳамун ҳидояти аҳли хонаводагӣ. Аҳли хонавода буд, бале. Бисёр хуб. Аз ҳунармандони солору аз ҳунармандоне, ки воқеан ҳам фахри миллат дар ҷодаи санъат буданд, таъсири ҳунари касе шуморо пойбанди ин ҷода накарда буд? Ман бисёртар апаи Нигинаро гӯш мекардам. Вақте ки дар мактаби миёна мехондам, апаи Нигина, Сурайё Қосимовара сурудҳошона гӯш карда, доирара гирифта, баъди мактаб омада, дар ҳамо ҳавлӣ доира навохта, суруд мехондам, дар гирди худам духтарчаҳоро ҷамъ мекардам ҳама вақт. Сипас омадам ба Филармонияи давлатии Тоҷикистон, бо устод Зафар Нозим шодравон, бо апаи Ҳаётҳой шинос шудам, бо апаи Хосияти Зарафшонӣ шинос шудам. Аз ҳамаи ҳамино ман боз ҳунари худамро сайқал додам. Бо аз омӯхтам, бале, аз ҳамаи ҳамино омӯхтам. Бале, офаринатон. Мехоҳам шумо ба як суоли ман посух бигардонед, баъдан таронаи дуввумро мешунавем, боз мегардем сари суҳбат. Бубинед, масалан, дар ансамбле, ки имрӯз иштирок доранд дар барномаи мо, ансамбли Чамани Филармонияи давлатӣ ба номи Акашариф Ҷураев. Фарқият аз он аст, ки масалан дар баробари ромишгар писарҳо ромишгар духтарҳоро овардед, ки мисли гул ба ҳамин саҳна як зебогии дигар, як таровати дигар бахшидаанд. Яъне дар ансамбли шумо дар баробари мардҳо занҳо ҳам ба навозиши созҳои мусиқӣ машғул ҳастанд. Бале, бисёр дуруст қайд кардед. Ансамбли Чаман аз аввал дар ин ансамбл фақат занҳо буданд ва ин ансамбл 85 сол, 90 сол мешавад, ки мавҷудият дорад ва ансамбли бонувони рубобнавози Чаман дар тамоми дунё рафта ҳунари худро сайқал додаганд ва оҳиста оҳиста ҳамин хел шуд, ки солҳои охир аз ҳисоби нарасидани духтаракҳое, ки масалан ҳунармандое, ки масалан ба ин ансамбл ҷалб кардан дар кор, мо дигар мутахассисҳои хуб наёфтем ва баъд писарбачаҳоя дар инҷо хуш кардем, ки бигзор ҳамин ансамбл фаъолият дошта бошад. Дар ин ҷо ман ама апаи Саломат яке аз ҳунармандое ҳаст, ки таги қариб 30 сол мешавад, ки дар ин ансамбл фаъолият мекунанд. Ва Шарифа ман инҷода бону Шарифа ҳастанд чандин солҳо. Хай, худи Садбарг Ҳасанова мана, ки Ёсуман Шокирова бошад, ин ҳам хай қариб як сол мешавад дар ансамбл ҳунарнамоӣ мекунад. Ва мо имрӯз кӯшиш карда истодаем, ки боз ҷавондухтарҳоро оварда дар инҷа бисёртар ҷалб кунем. Аз сабаби набудани мисол бисёр ҳунармандо, вақте ки ман дар филармония ба ҳайси роҳбари бадеӣ кор мекардам, нисбати ансамбл бисёр кӯшишҳо кардем, бисёр ба худи донишкадаи санъат ва интернатҳои ба номи Малика Собирова, Зиёдло Шаҳидӣ ва коллеҷи ба номи Аҳмад Бобоқулов рафта ва духтаракҳоро даъват мекардам, ки омода барои ансамбл фаъолият кунанд. Он вақт роҳбар Хосияти Зарафшонӣ буданд ва духтарҳое, ки дар он ҷо фаъолият мекунанд, ҳастанд, фақат аз ноҳияҳо ҳастанд, аз ноҳияҳо ҳастанд. Аз сабабе ки шароит дар Душанбе ҷои истиқомат надоранд, оно барои онҳо камтар мушкил мешавад ва аз ҳамин сабаб ин ҷавону писарро ҳам хуш кардем, ки бигзор ансамбл фаъолият кардан. Албатта, бале, бисёр хуб. Хонум Садбарг, таронаи дуввуме, ки алҳол месароед, ин тарона моли ки аст, чӣ гуна омода шудааст? Таронаи дуюме, ки ҳозир месароям, суруди зиндагӣ, шеъри Низом Қосим, оҳанги шодравон Нуралӣ Дударбеков. Рӯҳашон шод бод. Бисёр хуб, омодаед, ки бисароед? Бале. Ташаккур. Хуб, дӯстони азиз, таронаи дуввумро якҷоя гӯш мекунем, тамошо мекунем ва баъдан боз бармегардем сари суҳбат. аз ёд. Баъди ман қиссаи ту мемонад, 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 баъди ман қиссаи ту мемонад. Рӯи ҳар ошом шуд рӯзам, рӯи ҳар бистара гузашт шабам. Бо лаби бузсавор донистам, меравад нақши он ҳама зи лабам. Бо лаби бузсавор донистам, меравад нақши он ҳама зи лабам. Меравад нақши он ҳама зи лабам. Нақши як бӯсаи ту мемонад, нақши як бӯсаи ту мемонад, нақши як бӯсаи ту мемонад, нақши як бӯсаи ту мемонад. Дар дилам ғуссаи ту мемонад, баъди ман қиссаи ту мемонад, баъди ман қиссаи ту мемонад, баъди ман қиссаи ту мемонад. Хуб, хонум Садбарг, сипос мегӯям ва мехостам фаҳмам, ки дар интихоби матнҳои таронаҳотон аз кӣ кӯмак мехоҳед ё бо кӣ ҳамкорӣ мекунед, дар оҳангсозӣ бо шумо ки кӯмак мерасонад, чун агар оҳангсоз ва ё ин ки шоири хуб ва ё ин ки бо ромишгарон ҳамкорӣ надошта бошед, таронаҳои хуб баровардан хеле мушкил. Дар матни суруд бисёр вақт ман китоб мехонам, матнҳоро аз китобҳо интихоб мекунам, баъд матна оварда ансамблда ҳамроҳӣ Саломат, Шарифа, бо устод акаи Наҷмиддин, пешвақт Хосияти Зарафшонӣ буданд, апаи Ҳаётой буданд, бо онҳо аввал матни интихоб кардамро мешишта муҳокима мекардем, баъд вай матна мо оҳанг мебастем. Бале, бале. Хуб, дар якҷоягӣ оҳанг мебастед ва ё махсусан касе ба шумо оҳанг омода Дар мекард? Якҷоягиам оҳанг мебастем. Боз агар ки дар танҳоям ягон оҳанг ба сарам биёяд, ҳатман оҳанга оварда дар ансамбл якҷоя шишта кор мекунем. Ҳозир бисёртар бо акаи Наҷмиддин шишта мо оҳанга пештар муҳокима мекунем, нозукиҳои оҳанга, нолаҳои оҳанга ман бисёртар бо аз акои азиз мепурсам. Бисёр хуб. Баъд Яъне дар тайёр ҳамбастагӣ. мекунем. Кӯмаки ромишгарҳо чӣ гуна аст дар омода кардани оҳангҳотон? Мешавад замоне ки масалан норозигӣ мекунанд аз ин ё он масалан ҷойҳои мусиқии шумо, ки шумо сухани онҳоро гӯш кунед ё ин ки? Бале, норозигӣ мекунанд. Мо ҳама якҷоя шуда фикри ҳамаро якҷоя гӯш мекунем, ки чӣ фикр дорад, кадом нуқтаи оҳанга чӣ хел хондан дар кор, кадом калимая дар куҷо чӣ хел талаффуз кардан дар кор. Мо ҳама якҷоя шуда маслиҳат карда, баъд оҳангро тайёр Бисёр мекунем. хуб. То кунун чанд оҳангу чанд тарона эҷод кардед? Зиёд ҳастанд? Бисёр зиёд ҳастанд, бале. Ман дар толорҳои консертӣ чорта консерти калон додагиам. Ман суруди интихоб карда, тайёр намуда бисёр дорам. Бисёр нағз. Ва Наҷмиддини Қаландар, чун шумо роҳбарии ансамбли Чамани филармонияи давлатӣ ба номи устод ака Шариф Ҷураевро бар уҳда доред ҳоли ҳозир, мехоҳам назартона ҳамчун роҳбари ин ансамбл дониста бошам, ки барои фаъолияти пурсамар, барои масалан бойгардонидани эҷодиёти ҳунармандон, ромишгарон чӣ корҳоро ба сомон мерасонед, чӣ гуна ҳамкорӣ доред бо эшон? Бале, чӣ хеле ки дар инҷа Садбаргбону қайд карданд, мо вақте ки бо ягон ҳунарманд корро шурӯъ мекунем, масалан дар онҷо Нурбибӣ Ҷураева ҳаст, Сайёра Ширинова ҳаст, Садбарг Ҳасанова, вақте ки ягон сурудро мо тайёр мекунем, дар ин ҷо албатта баҳсҳо пайдо мешавад. Як ябора бубинед, ки масалан як суруда мо чӣ қадар бо як заҳмати зиёд инҷа тайёр мешавад ва ҳамин чорабиниҳое ки дар сатҳи давлатӣ мегузарад, ҳар як чорабиние ки дар пеш меояд, мо кӯшиш мекунем, ки дар ҳамун чорабиниҳо, дар паҳлӯи ҳамун чорабиниҳо ягон сурудҳо тайёр кунем, ягон барномаҳое бо сурудҳои мо ҳамакаса дастаҷамъӣ дорем ва сурудҳои алоҳидагӣ дорем. Ба мавзӯи ҳар як иду ҷашнҳое, ки дар кишвар барпо мегардад, мо кӯшиш мекунем, ки бар он ҷашну идҳо сурудҳои худро пешниҳод кунем. Бисёр хуб. Ва шароитҳои буда дар ансамбл чӣ гуна аст? Ҳама созҳои мусиқӣ, ҳунармандон мерасанд? Хуб, роҳбарият чӣ гуна кӯмак мекунад, чӣ гуна дастгириҳо мекунад? Акнун хай, албатта, кор ки шуд, албатта, камбудӣ ҳам мешавад, кор бекамбудӣ намешавад. Хай, ҳозираш да баъзе аз ҳисоби ҳама асбобҳои мусиқӣ кам-кам танқисӣ ҳам дошта бошем. Бачаҳо худошон асбобҳошонро доранд. Баъзе асбобҳо на он қадар асбобҳои хуб бошад. Агар, мисол, асбобҳои хуб бошад, бо мутрибо метавонанд, ки масалан бо ансамбл бақувваттар мешавад. Хай, мувофиқи имкон, чӣ қадаре ки имконият ҳасту чӣ қадаре ки имрӯз талабот ҳаст, мо кӯшиш мекунем, ки ҳамун барномаҳомон як ба мардум камтар писанд биёяд. Албатта, мақсад ягона ҳам ҳамин аст. Хуб, сафарҳо меравед ба ноҳияҳо, намедонам, ба куҷоҳое сафар мекунед, ҳунаратонро намоиш медиҳед ҳамроҳи дигар солистон, ҳамроҳи дигар ҳунармандон? Бале, мо вақте ки хосияти Зарафшони устоди азиз роҳбари ансамбл буданд, мо пеш аз соли 2019, 2020 мо сафарҳои ҳунарӣ доштем ба ноҳияи Панҷакент, ба ноҳияи Айнӣ, баъд шаҳри Бохтар, баъд ноҳияи Фархор. Мо сафарҳои ҳунарӣ доштем бо ҳамроҳии ансамбл якҷоя. Бале, унҷо албатта ҳунарнамоӣ мекардед. Мардум чӣ гуна қабул мекарданд? Мардум хеле бо завқ, бо эҳсосоти баланд қабул карда, ҳунарнамоӣ мекардем бо овози зинда. Бале, чизи дигар аст. Ба назари шумо, бештар ҳунарманд дар кадом мавзӯъҳо тарона бисарояд, ки муваффақ мешавад ва зудтар маҳбубият пайдо мекунад миёни мардум? Бештар дар васфи ватан, дар васфи модар, дар васфи ишқу муҳаббат, дар ҳама мавзӯъ тарона тайёр карда, суруд тайёр карда хондан ҷоиз аст. Албатта, яъне ки ҳар мавзӯе, ки ба қалби мухлисон, ба қалби шунавандаҳо наздик аст. Хуб, чун гуфтед, модарам низ ба шумо кӯмак кард ҳангоми, масалан, ба дунёи ҳунар ворид шудан. Дар васфи модарои азиз чанд тарона омода кардед? Дар васфи модарои азиз ман шашта тарона эҷод кардам. Хуб, чун армуғон албатта ҳадя мекунед гоҳ-гоҳ. Бале. Бисёр хуб, биёед, чор мисра набошад, ба хотири модарои азиз аз як таронаатон замзама кунед, то албатта як гумон мекунам, ранги дигар мегирад. Саломат бошед. Ошдону суфраву хон бӯи модар мекунад, бистару болину маскан бӯи модар мекунад. Остоне нест болотар зи даргоҳи падар, дон ки ҳар як пораи он бӯи модар мекунад. Бӯи модар, рӯи модар, мӯи модар бӯи модар мекунад. Дастпухти модарам буд нони аввал хӯрдам, дастпухти модарам буд нони аввал хӯрдам. Баъд аз ин ҳар ҷо ба ман нон бӯи модар мекунад, баъд аз ин ҳар ҷо ба ман нон бӯи модар мекунад. Бӯи модар, рӯи модар, мӯи модар бӯи модар мекунад, бӯи модар мекунад. Ташаккур. Ин суруд ҳоле иқа пухта нашудааст, ина ман нав овардам, ҳоле ҳатто акам бам нагуфта будам. Вақте ки барномая тайёр мекардем, баъди барнома хостам баъд ин сурудро пешниҳод кунам, якҷоя кор кунем. Ба ҳар сурат, ин як таронаи нави хонум Садбарг аст, ки дар васфи модарои азиз ҳоли ҳозир омодаам, ба пуррагӣ нашудааст, вале чун армуғон дар ин шоми зебо ҳадияи модарон гардид, ки гумонам, хеле фоли нек аст. Хонум Садбарг, таронае, ки ҳоли ҳозир месароед, ин тарона дар васфи чист ва ин тарона чӣ ном дорад? Ин тарона бо қалами кӣ аст, кӣ оҳанг баст ба шумо? Ин тарона дар васфи Тоҷикистони азиз аст. Дар пеш ки ҷашни 31-умин солгарди истиқлолияти ҷумҳурии азизамон ҳаст, ин шеър аз Мирзо Файзалӣ. Ва оҳангаш аз Остона Гулматов аст. Ман ин суруди Тоҷикистонро бахшида ба ҷашни истиқлолият тайёр кардам ва ҳоло пешкаши шумо менамоям. Бисёр хуб. Азизони дил, шуморо бисёр мунтазир намесозем, зеро хуб медонед, ки барнома барномаи зиндасароӣ аст ва баъд аз чанд лаҳзаи суҳбати кӯтоҳ боз ҳунармандон таронасароӣ мекунанд ва фурсати шунидани тарона ҳам расид. Шоми зебо ва истироҳати хуш таманно мекунем ва якҷоя таронаро мешунавем ва баъди тарона боз бармегардем сари ҳамин суфра. Тоҷикистон, ман нахоҳам аз канора дур бошам, орзу дорам ба олам бо ту ман машҳур бошам. Бе ту ин дунё бароям чун хасе арзиш надорад, бар сарат борони раҳмат розиям ҳар рӯз борад, бар сарат борони раҳмат розиям ҳар рӯз борад. Ҳей, маконам Тоҷикистонам, ҷаҳонам Тоҷикистонам, агар лозим шавад бахшам барояд ман тану ҷонам, агар лозим шавад бахшам барояд ман тану ҷонам. Ҳар касе ки нолад аз ту кур бодо дидаҳояш, то дами мурдан насозад ҳавзи банди ғам раҳояш. Бар Худо мирам, ки манро ҳамчун як тоҷик зодааст, бар мани меҳан парасташ давлати озод додааст, бар мани меҳан парасташ давлати озод додааст. Ҳей, маконам Тоҷикистонам, ҷаҳонам Тоҷикистонам, агар лозим шавад бахшам барояд ман тану ҷонам, агар лозим шавад бахшам барояд ман тану ҷонам, барояд ман тану ҷонам, барояд ман тану ҷонам. Хуб, бори дигар ҳузури шуморо ман ба барномаи фазои телевизиони Сафина хайрамақдам мегӯям. Шодам аз дидори ҳамаи шумо ва умед мебандем, ки барномаи иншомина ба қалби бинандаҳои мо ба зудӣ мақбул бигардад. Хуб, чанд сол аст, ки албатта дар ансамблҳои гуногун гуфтед фаъолият кардам, нахуст дар ансамбли Ганҷина ва омадед ба ансамбли Чаман ва солиёни зиёд аст, ки дар ин ансамбл фаъолият мекунед. Хуб, аз ин дунёи пуршарушӯри ҳунар чӣ гирифтед барои худ, чӣ омӯхтед барои худ? Аз соли 1994 ман дар Филармонияи давлати Тоҷикистон то ҳоло, то ҳозир кору фаъолият дорам. Аз ин дунёи ҳунар барои худам тамоми нозукиҳои ҳунарро омӯхтам. Баъзан вақт агар як рӯз омада натонам ё як рӯз аз кор ҷавоб гирам, ҳамон рӯз агар филармония набиём, хаёлам ягон чиро гум кардам. Ин як дунёи пуршару шӯри санъат, пуршару шӯри Фарҳанги мусиқиро барои худам кашф кардам ва бо бисёр устодони бузург дар ин ҷода ҳамсуҳбат шудам, шинос шудам. То ҳол дар ин ансамблҳо кор мекунам. Бисёр хуб. Чӣ нияту нақшаҳо доред? Консертҳо барпо мекунед ба наздиктарин фурсатҳо ва барои пешвози ҷашнвораҳои дар пеш истодаи мо чӣ таронаҳо омода карда истодаед? Соли 2020 6 март консерти калон карда будам дар толори Филармонияи давлати Тоҷикистон ва инак акун тайёрӣ дида истодаам, ки боз бахшида ба Иди модаро дар ҳамин 6-7 март як консерти калон барпо намоям. Бо овози зинда? Бо овози зинда. Бисёр хуб. Албатта, таронаҳо дар васфи истиқлолияту дар васфи ҷашнҳои дар пеш истода боз доред, бо омода карда Бале, истодаед? Дар вақти дар васфи Тоҷикистон, дар васфи Душанбеи азиз, дар васфи модарон, дар васфи ишқу муҳаббат таронаҳо тайёр карда истодаем. Бо ҳамроҳии ансамбл як оҳанг тайёр карда истодам аз оҳангсоз Амирбеки Мусо, «Ишқи ту». Бо ҳамроҳии Саломат якҷоя кор карда истодем. Ҳозир аз акаи азиз пинҳон кардаем, ҳоле нишон надодаем. Мо аввал сурудро каму беш тайёр карда тайёр кунем, баъд пешниҳод мекунем. Бисёр хуб. Аз барномаи «Фазои» телевизиони Сафина чӣ бардошт кардед? Муҳити барнома баротон писанд омад? Бале, муҳити барнома ба ман бисёр, зинда сароидан ва зинда худро нишон додан бисёр ба ман маъқул аст. Ман ҳамаи барномаҳои телевизиони Сафинаро тамошо мекунам. Саломат бошед. Хуб, дар анҷом шумо чӣ гуфтанӣ ҳастед ҳамчун роҳбари ансамбли «Чамани» Филармонияи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки барои рушди минбаъдинаи ансамблатон чӣ нақшаҳо доред ва чӣ гуна мехоҳед, ки боз ҳунармандонатон бо як рӯҳияи хуби, албатта, ҳунармандӣ ҳунарнамоӣ кунанд ва тавонед, ки воқеан ин ансамбли овозадорро чун пештара боз овозадортар гардонед ва иштирокчӣ бошед дар озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ, дар чорабиниҳои хуб кишвари азизамон Тоҷикистони офтобӣ? Албатта, ба ҳамаи мо маълум аст, ки ҳар як ҳунарманд орзуи онро дорад, ки як суруди наве ба мардум пешкаш кунад, ва ин орзуи, албатта, аввалин дараҷаи ансамбли мо ҳаст. Ва мо бо ҳамин аҳли ҳамин гурӯҳе, ки дар ин ҷо дар назди мардуми азизамон рӯбарӯ нишастем, бисёр кӯшиш мекунем, ки ҳамин ансамбла ба як сатҳи зарурӣ боз баландтар бардорем ва дигар ҳунармандҳо ба воситаи ҳамин ансамбли мо сурудҳои зинда пешкаш кунанд ва дар оянда консертҳои хуб пешкаш кунем ба мардум. Ва дар он кадом чорабиниҳое, ки агар аз тарафи роҳбарият лозим дониста шаванд, агар мо кӯшиш мекунем, ки дар ҳамон мавзӯъ, албатта, сурудҳои хуб ба хуб пешниҳод кунем. Ва бубинед, ки имрӯз ба ғайр аз он ансамбли мо, ки имрӯз ҳунарнамоӣ карданд, ва ҳамаи мо ҳар ҳафта мебинем, ки дар барномаи «Фазо» чӣ қадар ҳунармандо бо як завқи баланд иштирок мекунанд. Ва ин барномаи шумо, бовар кунед, манам хеле гуфтаниам, ки бисёр ҳунармандоро, гӯям, ки як чӣ карда, ҳамин зиндахония муаррифӣ кард. Ва ташаккури зиёдам барои он шахсе, ки ҳамин барномаро фикр карду баровард. Ман бисёр миннатдорӣ мекунам. Хуб, як олам сипос барои шумо барои иштирок дар барнома. Дастони шумо дардро набинад, садои шумо ҳамеша гӯё бошад ва ҳамеша дар роҳи эҷод сабзандар сабзиро барои шумо орзу мекунам. Ва бинандаҳои азиз, барои ҳамаи шумо ман хушбахтии доима ва лаби пур аз хандаро таманно мекунам. Ин барномаи «Фазо» буд, чанд лаҳза меҳмони кошонаҳои шумо. Агар тавониста бошем, бо пешниҳоди таронаҳое, ки хонум Садбарг Ҳасанова сароиданд, ва як суҳбате, ки мо бо эшон доштем, таъби шуморо хуш гардонда бошем, хушҳолам ҳастем, зеро ин иҷроиши рисолати касбии мо аст. Барору баракату сафову вафову салоҳ дар зиндагии ҳамаамон. Азизон, расидем ба анҷоми барномаи иншоминаи «Фазо». Таронаи анҷомиро Садбарг Ҳасанова месарояд. Хуш бимонед, ҳамватанони азиз. Гар аз ғами ишқ кор дорем, пас мо ба ҷаҳон чӣ кор дорем? Ту шикор.